муассисаи таълимии рақами 73 ноҳияи Вахш бо фарогирии 489 хонанда ба таълиму тарбия фаъолият дошта, маъмурияти муассиса бо мақсади дар сатҳи хуб роҳандозӣ кардани раванди таълим дар фасли зимистон қаблан омодагӣ гирифтанд. ҳарорати гармӣ дар синфхонаҳо мӯътадил буда барои хонандагон шароити мусоиди таълим фароҳам оварда шудааст. масъулин мегӯянд мушкиле дар самти гузарониндани машғулиятҳо надоранд, танҳо лозим мебояд бо дарки масъулият хонандагон ба таълим фаро гирифта шаванд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 ноҳияи Вахш дар ҳудуди ноҳия яке аз муассисаҳои намунавӣ арзёбӣ мегардад, ки ҳамасола бо фарогирии зиёда аз 403 нафар хонанда фаъолият мекунад. чуноне сарвари муассиса изҳор дошт, хонандагон дар баробари барномаи таълимӣ ба маҳфилҳои фаннӣ ҷалб гаштаанд, ки ин омил боиси зиёд гаштани завқи хонандагон ба илму донишандӯзӣ мегардад. тадбирандешиҳои ба маврид ва ҷалби ҳарчи бештари хонандагон ба илму донишандӯзӣ натиҷаҳои хубро ба бор овардааст. ҳолати зимистонгузаронӣ дар муассиса хуб натиҷагирӣ карда шуд. захираи 9 тонн ангишсанг ва ҳезум дар анбори муассиса ва бо печҳои аловӣ таъмин гаштани синфхонаҳо имкон додааст раванди таълиму тарбия ҳангоми сардиҳои фасли зимистон халалдор нагардад. чунин омодагиҳо дар муассисаи таълимии рақами 6 ноҳия низ мушоҳида карда шуд. ба қадри кофӣ захира гардидани ангишсанг ва ҳезум имкон додааст, ки хонандагон дар фасли зимистон раванди таълиму тарбияи дуруст роҳандозӣ шавад. ба иттилои сарвари муассисаи таълимӣ, мавҷудияти шароити таълимӣ боис гаштааст, ки сатҳи дониши хонандагон баланд бардошта шавад ва онҳо дар олимпиадаҳои ноҳиявӣ ва вилоятӣ ширкат гирифта ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. дар радифи харидорӣ шудани маводи сӯзишворӣ аз ҳисоби маблағи буҷети маҳал, волидайни хонандагон низ ташаббус нишон дода, барои боз ҳам хубтар сипарӣ гардидани зимистони имсола ба муассиса ба қадри кофӣ ҳезуму ангишсанг кӯмак карданд. ҳамкориву ғамхорӣ дар ҳаққи фарзандон робитаи хуби ҳамкории байни мактабу падару модарон имкон медиҳад, ки дар як маврид ҳам шароити таълимӣ хуб гардад, ҳам сатҳи донишандӯзии наврасон баланд бардошта шавад. маъруфи назди, Искандари Давлат, ахбор аз ноҳияи Вахш.